ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. айни замон дар мости 46 микрорайон қарор дорем. дар инҷо худи 46 микрорайон ва камтар поёнтар бозори Саховат. аз ин тараф ро ба сӯи мости Султони Кабир ва дар инҷо бошад Колхози Россия. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои бозоршонага ҷойгир аст. мусербат гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо мости 46 микрорайон. дар ин ҷо бошад айни замон раҳ таъмир шуда истодааст, бениҳоят як раҳи бузург мешавад ва худи бинои истиқоматӣ аз 12 ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар 5 ошона ҷойгир мебошад. ворид мешавед. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонага бо масоҳати 67 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошона иборат аст. бино техпаспорт дорад ва дар назди роҳи калон ҷойгир аст. дӯстони азиз, набормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳамом, сеюм ҳуҷра ва дар он ҷо бошад ошхона ва балконам ҳаст. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. дӯстони гиромӣ, хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. хона таъмир дорад. медарону зиндагӣ мекунем. ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст. дар ин ҷо бошад ҳамон. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальни. боз хотиррасон мекунем. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, мехарен, медурӯну зиндагӣ мекунед. ва дар ин ҷо ошхона ва дар ин ҷо бошад балкон. дӯстони азиз, аз ин тарафам дар дорад. тамошобинони гиромӣ, мана ҳамин мости 46 микрорайон мебошад. рост мерем 46 микрорайон мешавад. баъд аз он Саховат минтақаи хуб аст. раҳи пеши хонаи дӯстони азиз аз нав кардаистанд. бениҳоят раҳи бузург мешавад. хати эстакадаҳо, бениҳоят раҳи хуб. ва нархи хона бошад 545 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.